ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳама хубу хушҳол ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Ман низ имрӯз хурсандам ки бо дастгирии шумо ба 100 000 нафар расидем. дуо мекунем ки ҳамеша шумо ҳам хушбахту хурсанд бошед. ва имрӯз мехоҳам ки каме шуморо хурсанд кунам. онҳое ки ба ман занг мезиданд мегуфтанд ки ба мо телефонҳои яъне бақувват ба русӣ гӯем дастойни бо нархҳои арзон пешниҳод кун. ман ба онҳо мегуфтам ки каме сабр кунед. хушбахтона имрӯз баромад аз компанияи Xiaomi REDMI 8 диққат 5000 мАч батарея. ба гуфти худи компания яъне бояд ин 2 сутка зарядро дорад бо нархи арзон ҳамагӣ 10000 32 гигабайт памяташ. камтара қиматтараш ҳаст 64 гигабайт памят 10500 рубл месад. яъне фарқияти калон ҳам надорад. хай биёед гапро дароз накарда шуморо аз параметрҳои ин телефони беҳтарин огаҳ созам. як лаҳза боз як хушхабари дигар. ба хотири он ки мо 100 000 нафар шудем, ширкати роҳнамо боз як аксияи наверо барои шумо эълон кард. яъне ба телефонҳои аз ҳама бисёр мехарида, яъне серхаридор телефони Samsung A30, телефони Samsung A50 ва телефони REDMI Note 8. Samsung A30 13000 буд ки мо аксия калон кардем 12500 рубл, чихол, стекло, даставкашам беплас. A50 низ инчунин 15500 буд, 15000 кардем. ва REDMI Note 8 бошад 13500 рубл, аз ҳамин рӯз 13000 рубл меистад. мутаассифона REDMI Note 8 Pro-ро арзон карда натавонистем, чунки бе ҳамин ҳам нархаш арзон аст. 16500 рубл меистад бо 4500 мАч батарея. ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед, оператори мо ҷавоб медиҳад. ҳар ду рақам ҳам дар хизмати шумо. занг занед. чиро интизоред? биёед телефонро мекушем. бесабр шудам. Redmi-ро зиёдтар аз рӯи зарядаш зиёдтар таъриф мекунанд, ба хотире ки протсессораш яъне эконом мекунад зарядро. яъне чӣ буд? акабло Snapdragon. бовар кунед хурсандӣ дига гуфта наметавонам ки чӣ буд протсессораш. хай биёед зудтар кушем. бесаброна интизорам. чунки телефони 5000 мАч-ро бори якум мекушам, ҳамин ҳисоб мехоҳам ки тезтар кушоям. хай биёед аввал бинем ки чӣ тӯҳфа дорад компанияи Redmi барои мо, чӣ тӯҳфа равон кард. инам хеле мекушем. хай ин симак. хай мисли ҳар вақта компанияи Xiaomi барои мо як чихол тӯҳфа равон мекунад. ин албатта хуб аст ки чихол ин як чизи приятни гӯем ба гуфти рӯсо. хай биёед акнун телефонро мебинем. телефон ранги кабуд будааст. ина нигоҳ кунед. як плюси дигарашро гӯям ки яъне метавонед 2 сим-карта гузоред ва як флеш-карта низ гузоред. ин аз ҳама чизи беҳтарин. 2 камера, отпечатки палец, экранаш Gorilla Glass насли 5. телефонҳое ки мо пештар нишон дода будем, яъне дар рӯи экранаш чормағз мешикастанд, яъне Gorilla Glass буд. ин бошад насли 5 Gorilla Glass, яъне экрани хело бақувват. чӣ хеле гуфтам, батареяш яъне 5000 мАч. худи компанияи Xiaomi мегӯяд ки яъне 2 сутка бояд зарядашро дорад. экранаш 6:22, камераш бошад 12+2, яъне камераи асосӣ 12, яъне 2 камера 2+2, камераи пешаш бошад фронтални камера 8 мегапиксел. ин ҳам протсессори балозада. номаш чӣ буд? Qualcomm Snapdragon 439 ки дар ин нарх беҳтарин протсессор аст. телефонҳои ба ин нарх ягонтоаш чунин протсессор надоранд ки ин зарядро ҳам хело хуб эконом мекунад. оперативкааш 3 памяташ 32 гигабайт. биёед дигар имкониятҳояшро бароятон бигӯям. яъне дар ин ҷо икбор дорад ки метавонед телевизор, кондитсионер ва ғайраро тариқи ин телефон управлят кунед. як чизи хуби дигар дорад ки яъне преимуществои зӯри дигараш ҳамин ки второе пространство дорад. яъне дар дасти шумо 2 телефон аст. метавонед дар як телефон истифода кунед. баъдан вақте ба второе пространство мегузоред, яъне боз метавонед як телефони нави дигарро дар телефонтон истифода кунед, яъне 2 телефонро. биёед поянашро нигоҳ мекунем. динамик дорад, микрофон барои наушник ва боз як чизи плюсаш ҳамин ки зарядники Type-C дорад. коробкаашро мебинем. дар дохили коробка мисли ҳамаи дигар телефонҳои Redmi, яъне як зарядник дорад.
мутаассифона зарядникаш бистри заряд поддерживать намекунад, лекин телефон бистри заряд поддерживать мекунад. метавонед ягон зарядники бистри заряд поддерживать мекардагӣ харидорӣ кунед. Инчунин як кабел хай бо як тӯҳфаи дигар чӣ хеле медонед чӣ хол равон мекунад. дӯстони азиз, мехоҳед шумо дар 10,000 нев дар 8,500 соҳиби чунин телефон бошед, вале камтарак бо дигар функсияҳо. дарунаш ҳамааш чунин аст, фақат оперативни памят 2 гигабайт аст дар онҷо, дар инҷо 3 гигабайт ва отпечатки палец надорад. мисли Samsung Galaxy A10 ҳаст ки фақат шумо метавонед телефонро кушода бо лицоро шинохтан, яъне ки бо рӯйро шинохтан, инҷо инчунин функсияро дорад ва ҳамчунин бо код бо паролҳое ки худатон мегузоред. Ин моделаш ном дорад. Ин агар бошад Redmi 8, он моделе ки ман ба шумо ҳоло гуфта истодам Redmi 8A ном дорад. Ва мутаассифона ҳоло дар ин ҷо нест ки ман ба шумо нишон бидиҳам. насиб бошад муборизҷон дар видеоҳои ояндааш ба шумо нишон медиҳад. дӯстони азиз, ҳоло ба шумо як чизи хубро нишон медиҳам. Ман дар бисёри Redmi-ҳо чунин нест. Масалан, ман ҳамин лаптоп ки барои симкартаҳояш бошад, дар ин ҷо бинед ки 3 то аст. Симкартаи 1, симкартаи 2 ва флешкарта отдельна. Дар бисёри Redmi-ҳо ин чиз нест ва хушбахтона дар ин ҳаст ва ҳамчунин ин резине ки барои чангу хок надаромадан ба дохили симкартаҳо дар ин ҳам вуҷуд дорад. Ин як чизи хуб аст, бисёриҳоро хурсанд мекунад. дӯстони азиз, телефон барои тӯҳфа кардан хело телефони арзанда аст. Протсессораш Snapdragon 439 ҳаст ки ҳамаи телефонҳое ки дар ҳамин нарх 10,000 ва 11,000 ҳастанд, ягонтаашон протсессорашон ба ин намебарояд ва хело энергия эффективни аст ки қувваи батареяро кам мехӯрад. аз ҳамин хотир бисёриҳо Redmi-ро ҳамчун телефони зарядаш зиёд нигоҳ медоштагӣ мешиносанд. хуб дӯстони азиз, болои оне ки протсессори зарядро кам мехӯрад, бо худи батареяш 5000 мАч аст ки ба гуфтаи худи ширкати Xiaomi бояд ки 2 сутка зарядро дорад. дӯстони азиз, дар ин ҷо муборизҷон ба шумо пешниҳод карда истодааст 32 гигабайтаашро 10,000, 64 гигабайтаашро 10,500 ва Redmi 8A ҳаст ки 8,500 рубл меистад. оперативни памяташ 2 гигабайт, памяти худаш бошад 32 гигабайт аст ки беҳтарин тӯҳфа аст барои падарон, модарон, намедонам барои оилаҳо бисёри бачаҳо равон мекунанд. хулоса телефони беҳтарин аст. ва ҳамчунин бори дигар хотиррасон кунам ки чихеле муборизҷон қайд кардан аксияи калон дар ширкати роҳнамо ба нақша гирифта шуд. аз ҳамин рӯз шумо метавонед Samsung A30-ро дар 12500 рубл харидорӣ кунед. Samsung Galaxy A50-ро дар 15000, пеши вақтҳо 15500 рубл буд. ва ҳамчунин Redmi Note 8 ки ҳамин се телефоне ки самми продаваеми мегӯем бисёр мехаранд, инро ҳам 13500 буд, 13000 рубл кардан. ва ҳамин ҷо ҳар рӯз пур аз почта маҳкамкунию ҳамин дута курьер аз субҳ то шом дар метроҳо аст, дар хизмати бачаҳо аст. ва ҳоло ҳамин ҷо як ранги ҳамин хел бозор бар ин буд ки курьери почта омада коробкаҳоро бурданд ва мо сар кардем видеоро ба навор гирифтанро. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ки ҳама дар зери комментария муборизро дӯсти азизи моро табрик гӯед барои ба 100,000 нафар расиданашон. номерҳое ки мебинед занг занед. муборизҷон то ҳоло дар давоми 8 моҳ бо фурохтани телефонҳоаш бо касе гуфтугӯи зиёдӣ накардааст, яъне каштал ба каштал бо ҳеҷ кас нашудааст. касе чизе заказ мекунад аз Мурманск, аз Ханти-Мансийск, аз он крайҳои тамоми кунҷу канори Россия, борҳояшон сари вақт рафта расида истодаанд ва ҳамаашон хурсанданд, ҳама ташаккур мегӯянд. маълумот занг занед, телефонҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. вақте ки занг мезанед дигар кас ҷавоб медиҳад, ташвиш нашавед, чунки муборизҷон корҳои худашро дорад, мо ҳам ҳамчунин оператор ҷавоб медиҳад. хуб дӯстони азиз, наворро ба анҷом мерасонем. обуна шавед то ин ки боз 1 миллион шавем. бо дастгирии шумо ба ҳамаи шумо низ ташаккур мегӯям. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, шукри худо кор беҳтарин аст. заказҳо хело зиёд шуд аз ҳама шаҳрҳо. мана дар ин ҷо имрӯз дута хайскрин заказ дорем. якта 5та қариб A50 аст, A30 ҳаст. мана ин Redmi Note 8 ҳаст, дутаи дига дар ин ҷо, якта дар ин ҷо.
наушникҳо ҳастанд. Баъд Redmi Note 7 қариб 10 дона аст. Чӣ ки мебинед, мо ҳамин телефонҳоя манам хел дар коробка зада дар инҷо чӣ дида истодаед, ба Московский область, Егоровск равон карда истодаем. Инаш бошад Свердловский область, инҷо бошад Краснодарский край, инҷо бошад Якутия, Саха республика, инаш Краснодарский край. Хулоса ҳамин хел телефонҳоя пур карда равон кардастем. Ин коробкаи калонаш бошад. Бачаҳо аз як завод Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8, 7 ҳамин хел 156 телефон якҷоя хариданд. ин телефонҳоро инамитар упаковка карда равон мекунем. нам хеле аз стекло мемонем. пузирна клёнка бад кати маҳкам карда мен коробкаро ҷо мекунем. инамитар ҷо мекунем. компютери худмон кати напечат мекунем. ин Санкт Петербург будааст. бо инами скотчо маҳкам мекунем. Скотчои почта. нам хел телефон бе ягон проблема рафта мерасад. иншоалло дастон бар. Ҳамин коробкаҳо мисли ҳамин анамино скотч мешавад. ҳамин хел первый классу обычный ҳар хел равон мекунем. Да, мо инҷа ноутбук дорем. Худамон онлайн пули почтая ҳаминҷа месупорим, онлайн заполнят мекунем ҳамаша. Ва инҷа ба навистагӣ ки онлайн оплачена. Ва ин кардонҳое ки дар инҷо шумо мебинед, аз ҳамин кардонҳо мо ҳамин коробкаҳоро тайёр карда, бордиҷон тайёр карда истаст. Ман ҳамин хел тайёр карда телефонҳоя дар дохилаш монда бо пленкаи пузирчати печонида ва шумо равон мекунем. Ман ҳамин хел коробкача тайёр мешавад. Хоб ин дута Redmi Note 8 ро бояд имрӯз стекло зада равон кунем. Баъзи бачаҳо хоҳиш мекунанд ки кушода стекло занед. ин телефонро бояд мо имрӯз стекло занем, баъдан равон кунем. баъзе бачаҳо хоҳиш карданд. ин Redmi Note 8 кабуд буд. инаш ҳамина дута дигараша коробкаи накшода равон мекунем. касе ки хоҳиш мекунад хай мегирем. дӯстони азиз, телефонча Note 8 телефончаҳои базеб марҳамат кунед. ҳама харидисиям. дур дароз шуд. дӯстони азиз, видео занг занед. наушникҳо ҳам ҳастанд. мана наушникҳоро ҳам равон мекунем. бе ташвиш мегирем. хоб дӯстони азиз, рақамҳое ки мебинед ҳатман занг занед. ба тамоми кунҷу канори Россия равон мекунем бе ташвиш.